Махсусан бонувон ба ҳамин материал. Материал агар ин мавзӯам шумо ба зарур бошад, гӯетон, ҳатман мо ин мавзӯъҳоям бисёртар мепартоем. Ҳозир ба ин штапело чанд пул? Штапеле 10 сом. 10 сомон метраш. Mana bundan ham ol. 27 qilib beraman sizga. 28 dan 27 bo'ladi. Abella. Abella 27 як тоҷикӣ зевша. 27 сомон. Ин Abella, резиновый Abella buramdagi qo'y. Ino 10 somon штапелҳо buramda 12 somon ham bu dast качествош баландаш qo'y. 10 сомон. Hozir menga Mana shu вайна кунем ман гирифтагам уже. Инҳоро ҳамаш штапелам ҳастанд. Резиновый Abella. Нарху навои ами аллас, алласатон нест? Аллас нусха штапелам ҳа? Аллас нусха штапелам, ҳамаш летний. Эй, 12 сомон 35 та 36 мида 35. 3 метраш ба. Абеллаҳои Абеллаҳои аллас нусха. Материалош сахт сахт, намедонам шумо мо маъқул ми ё неме. Амба кӯшиш кунитон комментарий ва обязательно нависитон, чунки ман яқти шармдор шудем уже пеш бозорандиб материалlar расм гирифтам. Аммо маълумот дар бораи занҳо ва интересный чизо обязательно нависитон, боз як бор комментарий ва